устодонам ба ман дониш андӯхтанд, аз дӯстонам низ баҳра гирифтам, вале ба андозаи кофӣ аз шогирдонам омӯхтам. Чунин ба қалам доданд зиёёни гетӣ ҳикмати донишандӯзиро. дуруд дӯстони иззатманд, кӯли шавқмандон, алоқамандони шоу барномаҳои зеҳнӣ, онҳое ки тӯли як ҳафта интизори барномаи Мизони Хират будед ва таи чанд муддате бо пешниҳоди ин барнома донишу маҳорати хешро дар сканворди телевизионӣ месанҷед. ёдовар мешавем дӯстони иззатманд, барномаи мазкур бо мақсади арҷгузорӣ ба таъриху фарҳанг, забони давлатӣ, синамои миллӣ, дастгириҳои пайвастаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва инчунин ҷиҳати таҳкими ҳисси худогоҳии ҷавонон манзури шумо мегардад. дӯстони иззатманд, ҳамеша минбари барномаи Мизони Хират ҷои гирди ҳам омадани ҷавонони беҳтарин, яъне истеъдодҳое ки хоҳишу завқ доранд ва беш аз пеш ба хондани китобҳои гуногун майлу рағбати беандоза доранд, мубаддал гаштааст ва имрӯз низ як гурӯҳи хоҳишмандон, истеъдодҳо, умуман ҷавонони болаёқат даври ҳам омаданд, то дар ин барнома як рақобати хубу ҷолибу зеҳнӣ дошта бошанд. гурӯҳи ҷавонони имрӯза аз донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ мебошанд. ҳузури ҳамаи бачаҳоро ба шоу барномаи зеҳнии Мизони Хират хайра мақдам мегӯем. хушомадед ва акнун биёед, чун анъанаи ин барнома дар оғоз як муаррифии кӯтоҳ мекунем, каме шинос мешавем бо бинандаҳо ва пасон мо ғолибони бахши бозӣ бо бинандаҳоро эълон медорем. Аниқтараш 4 ғолибе ки бевосита дар ҳамин бахш хеле ҳам иштироки фаъолона карда буданд. марҳамат, ки дастаро муаррифӣ мекунад? салому дуруди бепоён ба кулли ҳаводорони барномаи телевизиони синамо ва ба ташкилкунандагони барномаи телевизионе ки Мизони Хират. дар ин ҷо мо аз факултети таърихи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Садриддин Айнӣ аз бахшҳои гуногун қарор дорем ва бевосита мо танҳо ба хотири сайқал додани дониши худ ва инчунин аз ин яъне ки шоубарномаи зеҳнӣ яъне ки Мизони Хират ягон ғизои маънавие барои худ баҳра гирифтан омадем. бале, беҳтарин. яъне инҷо ҳам аз курси якум аст, дуюман, сеюманду чорум, яъне ҷавонон ҳама гулчин шуданд ва мо фикр мекунем ки имрӯз бо иштироки ҷавононе ки аз бахши таърих даври ҳам омаданд, барномаи мо хеле ҳам ҷолибу мароқовар пешниҳоди бинандаҳо мегарданд ва албатта ки шумо чӣ гуна ҷараён гирифтани барномаро дар хотир доред? бале, тамоми ҳамон аъзоёни гурӯҳ аз шартҳои ин барнома пурра огоҳ мебошанд ва яъне ки аз 3 давр баргузор гардидани он ва дар он 20 савол пешниҳод гардидани он аз ҳамаи онҳо воқиф ҳастам. бале, яъне ҳоҷати дигарбора такрор кардани бахшҳои шоу барномаи зеҳнии Мизони Хират нест. мо танҳо дӯстони иззатманд дар оғоз ғолибони бахши бозӣ бо тамошобинро инҷо эълон медорем ва пасон бозиро дар ҳалқаи донишҷӯёни бахши таърих оғоз мекунем. чун нашрҳои қаблӣ мо 4 савол ба бинандаҳо пешниҳод карда будем. саволи аввал чунин буд: бемакон беҷой яке аз сифатҳои ҳақ. калима аз 7 ҳарф иборат аст. номи филми ватанӣ Ҳамроз Сатторов аввалин шуда гуфтанд ки ин калимаи ломакон аст. саволи дигар ин буд ки дуғу даранг таҳдид. калима аз 6 ҳарф иборат аст. 7539 аввалин шуда ҷавоби дуруст ба мо ирсол карданд ва гуфтанд ки ин калимаи пӯписа аст. саволи дигар ин буд ки навъе аз ханҷар корди нуктез. калима аз 5 ҳарф иборат аст. 54-55 чаҳор рақами охирашон ба мо гуфтанд ки ин калимаи дашна аст. ва саволи дигар ин буд ки номи бурҷи дуюм аз 12 бурҷи осмон ки дар фурси гусола меноманд, номи дуюми солшумори шамсӣ ки тақрибан ба 21 апрел ва 21 май рост меояд 9100 ҷавоби дуруст ирсол карданд ва гуфтанд ки ин калимаи савр аст. мо табрик мекунем ин ғолибонро. акнун онҳо метавонанд ба телевизиони синамо тавассути наздикон ва ё бевосита худашон метавонанд муроҷиат кунанд ва тӯҳфаҳои хешро дастрас намоянд. ҳамин тавр дӯстони иззатманд, мо дар оғоз боз як саволи дигар ҷиҳати боз ҳам мустаҳкам гардидани робитаи мову тамошобин пешниҳод мекунем. саволи аввал чунин аст: асп, аспи тезрав, аспи тундрав, яъне ҳам аспи тезрав, ҳам аспи тундрав, қосид, пайк, номабар, тезфаҳм, зирак, номи кӯҳе дар Эрон ки оташкадаи маъруфи Барзин дар он воқеъ аст. калима аз 6 ҳарф иборат аст. ёдовар мешавем нафароне ки аввалин мешаванд ва ҷавоби дурустро тавассути паёмак ба мо ирсол мекунанд, онҳоро тӯҳфа интизор аст. ҳамин тавр дӯстони иззатманд, мо даври аввали барномаи Мизони Хиратро оғоз мекунем.
саволи аввали мо вобастагӣ мегирад ба номи яке аз чеҳраҳои хеле ҳам саҳим дар рушди адабиёти тоҷик. ин чеҳраро дар таърихи илм яке аз асосгузорони жанрҳои назми форсӣ, достон, рубоӣ, қасида, байт, ғазал ва дигар навъҳои шеърӣ медонанд. калимааш 6 ҳарф иборат аст. дар бораи рӯзгори ибратомӯзи ин қофиласолори назми форсӣ филми бадеӣ ва ҳам дар саҳнаи театри тоҷик намоишномаи ҷаззоб таҳия гаштааст. нахустин шоири машҳури порсисарои эронзамин дар давраи сомониён аст. баромад. рӯдакӣ аст ба фикрам. рӯдакӣ гуфтанд. рӯдакӣ. рӯдакӣ Устод воқеан рӯдакӣ. асосгузори жанрҳои бевосита- достон, рубоӣ, қасида. ва бевосита асосгузори адабиёти классики тоҷик ба шумор мераванд ба хотири он ки аввалин чунин маъруф ба одаму шуъароанд. бале бале. ту рӯдакӣ ба ғуломӣ қабул агар бикунӣ, ба бандагӣ напазирад ҳазор дороро. бале, ба ифтихорашон каф мекунем. бале. саволи дигар пешниҳод мешавад. номи подшоҳи сулолаи ҳахоманишиён ки аз тарафи искандари мағдунӣ дар соли 330 пеш аз милод кушта шудааст. калима аз 4 ҳарф иборат аст. доранда, сарватманд, тавонгар мегӯянд. дорои се. доро. мо қиссаи сикандару доро нахондаем. аз мо ба ҷуз ҳикояти меҳру вафо мапурс. ба ифтихорашон каф мекунем. воқеан як иштирокчии мо аллакай пурра рохат гирифтанд ва дигар ҳуқуқи ҷавоб додан ба саволҳои дигарро надоранд. саволҳои навбатӣ. олоте ки ба воситаи он дар расадхонаҳо баландии офтоб гардиши ситораҳоро мушоҳида мекунанд ва меомӯзанд. калима аз 8 ҳарф иборат аст. чӣ аст ин калима? фикр кунед акнун асбобҳои мушоҳидакунанда ки аз рӯзгори пешин албатта дар фаъолияти олимони мо ана ҳамин дастгоҳ истифода мешуд, ҳамин олот истифода мешуд. симография. мутаассифона шурӯъ аз асрҳои нӯҳ то ба имрӯз ана ҳамин асбоб аз тарафи ҳам олимони мо ҳам олимони ғарб истифода мешуд ва мешавад. синоними телескоп бошад ин кас ҳамин чиз. бале, то ҷои наздик аст, яъне устурдон мумкин. устурдон мегӯянд. устулоб. устурлоб охир мо ба ифтихорашон каф мекунем. ин калимаи устурлоб буд. саволи дигар. касе ки варақи тилло ва ё нуқра месозад, он ки пешаи ӯ тиллокорӣ кардан аст, устои заркор, он чи бо зару нуқра оро дода шудааст. калима аз 6 ҳарф иборат аст. Заргар. тахаллуси шайхи маъруф ки халифаи мавлоно ҷалолиддини балхӣ буд. заргар бошад. заргар. заргар мегӯянд. мутаассифона. заргар. тахаллуси шайхи маъруф ки халифаи мавлоно ҷалолиддини балхӣ буд. ани атор. атор халифаи мавлоно буд. яъне мавлоно худашро пайрави атор медонанд. мегӯянд атор рӯҳ буду санои дучашми ӯ, мо аз пайи саноиву атор омадем. шамси табрезӣ буда вай халифа шуд. мутаассифона. салоҳиддини чӣ мегуфтанд онро? салоҳиддини зарро чӣ кор мекунад? масад чӣ кор мекунад? марҳамат. марҳамат. шумо заркуб. заркуб аст ҷавоб. заркуб. охир салоҳиддини заркуб. манам заркубу маҳсулам зи санъат ба ҷуз фарёдею бонге набошад. ба ифтихорашон каф мекунем. бале. саволи дигар аз фани физика пешниҳод мешавад. ба худкашанда ба худ ҷалб кунанда нерӯе ки ҳамаи ҷисмҳоро ба тарафи худ мекашад. гирониш, кашиш. калима аз 6 ҳарф иборат аст. магнит. магнит мегӯянд. ҷозиба. ҷозиба. ба ифтихорашон каф мекунем. қонуни ҷозибаи ҷаҳонӣ. бале. воҳиди андозагирии дарозӣ ки ба 100 сантиметр баробар аст, ҷадвал ё навори ба дарозии 100 сантиметр ки барои андоза кардани чизе ба сантиметрҳо тақсим карда шудааст. чӣ мегӯянд онро? калима аз 4 ҳарф иборат аст. метр. метр. ба ифтихорашон каф мекунем. бале. ҳамин тавр дӯстони иззатманд, даври аввали шоу барномаи зеҳнии мизони хирад дар ҳалқаи донишҷӯёни
бахши таърихи донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон фикр мекунам хеле ҳам ҷолиб, шавқовар ва шаффоф сурат гирифт. бачаҳо тавонистанд бо имкониятҳо ва он андешаҳое ки ба фикрашон омад, андешаҳои худро, ҷавобҳои хешро дар пешниҳоди гузинаҳо гуфта бошанд ва табрик мекунем се нафареро ки воқеан тавонистанд ва ба даври дуюм роҳ хат бигиранд. ба дигарҳо мегӯем дилозурда нашавед, ин шоу барнома аст, минбари шумо аст. боз ҳам дар нашрҳои баъдӣ бо фурсати ба дастомада меоед ва боз ҳам чун барномаи имрӯза як иштироки хубу ҷолиб манзури бинандаҳо мекунед. барои омаданҳоятон изҳори сипос. акнун метавонед бо сарбаландӣ барномаи моро тарк кунед. хушомадед. тамошобинони исатманд, мо дар даври дуюми шоу барномаи зеҳнии мизони хират қарор дорем ва ҳамин тавр се иштирокчӣ ки хеле ҳам дар даври аввал нисбати дигар ҳамтоён фаъолтар буданд ва тавонистанд ба ду саволи посухи дуруст пешниҳод гардонанд, интихоб намудем. акнун фурсате ҳаст то як шиносоии кӯтоҳ дошта бошем. марҳамат, худро шинос кунед. ман Умаралӣ Муродалӣ, донишҷӯи соли 4-уми факултети таърих донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон, имрӯз ба телевизиони синамо ба барномаи мизони хират омада дониши худро сайқал додани ҳастам. ман ҳамеша мухлиси ҳамешагии ин барномаи мазкур ҳастам. хоҳишмандам ки якчанд барномаҳои дигар ба мисли барномаи мизони хират ташкил кунанд, то ҷавононро ташвиқ кунанд ба ҳамин барномаи телевизиони синамо оянд, то донишҳои худро сайқал диҳанд. чун ихтиёр кардед воқеан бахши таърихро, баъди ба итмом овардани донишгоҳ чӣ гуна тасмим аз хурдӣ аз даврони бачагӣ кӯдакӣ ба фанни таърих ва фанҳои гуманитарӣ шавқу рағбати бениҳоятан зиёд доштам. масалан ба фанни забону адабиёти тоҷик, масалан ба фанҳои дақиқам бештар, масалан фанни география, биология, инҳо фанҳое ҳастанд ки дар сатҳи кураи заминро меомӯзанд. ман бештар кам беш маълумот дорам нисбати инҳо, шавқи бениҳоятан андоза дорам. ва фанни таърих фанни дӯстдоштатарини фанни ман аст, ки завқи манро дар масъал бедор кард. ман дар тавассути маркази миллии тестӣ ба ҳамин донишгоҳ роҳ ёфтам, роҳхат ёфтам. имсол дар курси 4-уми ҳамин факултати донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ таҳсил карда истодаам. бисёр хуб Умаралӣ, ва фикр мекунем ки шумо дар оянда бо таҳсили муназзам албатта метавонед ба ҳайси яке аз чеҳраҳои саҳим дар рушди илму фарҳанги мо бошед. барои шумо муваффақият мехоҳем. ташаккури зиёд. бо иштирокчии дуюм шинос мешавем. марҳамат, худро шинос. Ассалому алайкум. Ман Мирзоқулова Ҷанатой, донишҷӯи курси сеюми факултети таърихи донишгоҳи давлати омӯзгорӣ ба номи устод Садриддин Айнӣ ҳастам. бисёр хуб Ҷанатой, чӣ гуна буд ихтиёр кардани факултаи таърих? шумо низ аз аввал мехостед то дар оянда масоили таърихро баррасӣ кунед ва ё муалlimаи таърих бошед? умуман ба фанни таърих ва ҳуқуқ завқи зиёд доштани ман аз давраи мактабӣ дар олимпиадаҳо иштирок кардаам буд. аз ҷумла дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ низ иштирок карда будам ва инчунин ман ба факултети таърих тавассути квотаи президентӣ дохил шудагам ва дар ин сам дохил шудани ман устодони ман Раҷабов ва Турсунов бениҳоят саҳми зиёд доранд. беҳтарин. барои шумо муваффақиятхоҳ ҳастем Ҷанатой. ва иштирокдори сеюм, марҳамат. банда Шоназарзода Муҳаммадҷон ҳастам, донишҷӯи бахши сеюми факултети таърихи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Садриддин Айнӣ. Шоназар, шумо ҳамроҳи Ҷанатой дар як курс таҳсил мекунед, ҳамин хел? бале, ҳамкурс ҳастем. фикр мекунам ки акнун дар ин бозӣ ҳамкурсиро ба назар намегиред, ҳамин хел кӯшиш мекунед ки дар ин минбар рақобат дошта бошед. албатта. ва чӣ гуна буд барои шумо ихтиёр кардани бахши таърих? чӣ хеле ки асосгузори солваҳдати миллӣ пешвои миллат қайд карданд, гузашта ане ки агар кас гузаштаи аҷдоди худро надонад, пас инсони комил нест ва бинобар ҳамин сабаб моро зарур аст ки дар баробари дигар фанҳо низ таърихро омӯхта бошем. бале, ҳар ки таърихро намедонад, яъне ба гузаштааш намегузорад, ояндаро сохтан душвор мешавад. муҳаммад, Ҷанатой ва Умаралӣ барои ҳар сеи анамин се иштирокчии хеле ҳам фаъол дар даври дуюм бароро муваффақият хоҳон ҳастем ва бори дигар ёдовар мешавем ки дар даври дуюм ба ҳар сеи шумо се саволи пешниҳод мегардад. фикр кунед, муҳимтар аз ҳама сарошти ман нашавед ва гузинаҳои хешро пешниҳод кунед. ва инчунин шумо ҷиҳати фикр кардан 10 сонияи вақт доред. фикр мекунам ки ин вақтро бо самар истифода мебаред. саволи аввалро мо аз кӣ оғоз кунем? кӣ мехоҳад иштирокчии аввал бошад? марҳамат.
بیاین از من آغاز. خیلی بیاید از شما آغاز کنیم. میخیل از جنتای آغاز میکنیم. درختی کوتاه قد یا بوته‌های کلان که در بیابان‌های آسیای مرکزی میروید و گرمی هزومش خیلی بلند میشود. کلمه از 8 حرف عبارت است. این درخت را توغ هم مینامند. انگشت بی‌غبار سرحرارت که از چوب آن تیار کرده میشد و برای گرم کردن صندلی به کار میرفت. یعنی جنتای درختی توغ را باز چی میگویند؟ حتی این درخت در کشور ما نیز میروید. البته در قسم شمالی تاجیکستان خیلی زیاد است. آن را چی میگویند؟ سوال فهمو است. یعنی برای فکر کردن 10 ثانیه وقت دارید. وقت رفت. وقت به انجام رسید. جنت‌های چی میگفتند این کلمه را؟ یا این درخت رو چی میگویند؟ متاسفانه جواب. متاسفانه جواب نیست و این کلمه سکسول بود. درخت سکسول. شما نفهمیده بودید؟ فهمیده بودم، در جای ما هم بود، دیده بودیم. دیده بودید. حتی از هزومش استفاده برده بودید. یعنی در صندلی گرم شده بودید. ولی متاسفانه انا همین درختی که شما را از سردی ها گرم میکرد نام اون رو در خاطر نگرفتید. هیچ گپ نی. سوال نوبتی پیشنهاد می شود با عمر علی. بلندی الا مناره شکل که در کشتزارها برای راندن پرنده ها و در راه های بیابان ها برای نظاره کردن آینده و روندگان می ساختند. کلمه از 4 حرف عبارت است. حتی با همین چیز اشاره کرده بیکار راست ایستادن را هم میگویند. یعنی یک انسانی که بیکار است با همین چیز آن را اشاره میکنند. و این کلمه گفتیم شکل منوره دارد که در کشتزارها برای راندن پرندگان میساختند و اینچنین در راه‌های بیابان‌ها برای نظاره کردن آینده و روندگان میساختند. یعنی در همانجا میماندند تا اینکه دیگرها راه را گم نکنند. آن را چی میگفتند اکنون؟ وقت جدا میکنه. بله 10 ثانیه وقت شما در اختیار دارید. وقت رفت. وقت به انجام رسید. اون رو چی میگویم؟ خدا میگن، راست میگن و خدا هم میگن بفکم اینا. خدا یعنی خدا همین گونه. ما اینجا گفتیم در بیابان ها برای نظاره کردن آینده و روندگان میساختند آن را. جواب هست خلاصه گزینه ها داریم یا نه؟ متاسفانه. متاسفانه نیست. و این کلمه موله بود. فهمیده بودید شما جنتوی؟ پشتی خرم وقتی که تخم میکنن خره در همون پشتی خرم وای میکردن مولا گفتنی وای باید ابزاری که مثلا. بله آخرین با این کلمه آشنا بودید و چگونه که به خاطر نه آمد. هیچ گپ نی. و سوال سوم اکنون پیشنهاد میشود با محمد جان. عموما شما اسب سواری را دوست می‌دارید محمد؟ یا بار شطرنج بازی کردید؟ نه نکردم. نکردید. نه. و یک سوال ما وابستگی به همین چیز دارد. یعنی اسب یکی از دانه های شطرنج. کلمه از 5 حرف عبارت است. آن را چی میگویند؟ یعنی اسب را ما باز چی میگوییم؟ یکی از دانه های شطرنج نیز بوده است. کلمه گفتیم از 5 حرف عبارت است محمد جان. سوال فکر میکنم فهمو است. در اختیار 10 ثانیه وقت دارید برای فکر کردن. وقت رفت.
вақт ба анҷом расид. муҳаммадҷон, чӣ будааст ин калима ё ин гузинаи шумо? марамад. шояд даванд бошад. даванд яъне асп яке аз донаҳои шатранҷро боз даванд мегӯянд. ҳамин хел шояд қабул кунем. шояд ба майдони шоҳӣ фарас тохтанд, дар он арса нарди ҳавас бохтанд. яъне ин калимаи фарас буд. шумо нафаҳмида будед ки аспро боз фарас мегӯянд ва аз донаҳои шатранҷ фарас аст. не чунки яъне ин калимаро акнун шумо дар хотир мегиред. ҳеҷ гап не. дӯстони иззатманд, акнун мо саволи дуюми бозӣ бо бинандаҳоро пешниҳод мекунем. савол чунин аст: давлати кушониён давлати ниҳоят бузург буду, яке аз шоҳонаш хеле пурзуртар аз дигарон. калима аз 7 ҳарф иборат аст. ӯ 23 сол ҳукмронӣ карда тавонистааст, ки давлати кушониёнро ба ҷаҳониён муаррифӣ намудааст. пойтахти давлаташ шаҳри Пешовур. ва нафароне ки аввалин мешаванд ҷавоби саволро тавассути паёмак ба мо ирсол мекунанд, онҳоро туҳфа интизор аст. мо акнун боз саволҳои дуюмро пешниҳод мекунем ба иштирокдорон. ва оғоз мекунем боз ҳам аз ҷаннатой. подшоҳи бузург номи писарона калима аз 7 ҳарф иборат аст. номи яке аз писарони хусрави Парвиз ва Ширин. подшоҳи бузургро боз чӣ мегӯянд? вақте баландмартабагии шоҳро мехостанд надимон ё умуман аҳли раият ифода кунанд, бо ҳамин калима мегуфтанд ки умри ту солиёни сол дароз бодаи. ки фирдавсӣ низ ин калимаро зиёд истифода бурданд. дигар адибон, умуман дигар донишмандон. шояд ҷамшед бошад. ҷамшед яъне мегӯянд инҷо. чу андар хӯри шаҳриёр аст аз он, фиристам ба наздики шоҳи ҷаҳон. яъне ин калимаи шаҳриёр буд. умри ту дароз бодаи шаҳриёр мегӯянд. вале ин калимаи шаҳриёр буд. мутаассифона. ҷаннатой, саволи навбатӣ пешниҳод мешавад ба Умаралӣ. аз Суқрот пурсиданд. Суқротро яъне медонед, маъруфтарин файласуф, донишманди юнонӣ. аз Суқрот пурсиданд ки бо кадом кас унс гирифтан лоиқ аст. гуфт бо одами оқил, дурандеш ва кӣ? касе ки фикру тадбири вай дуруст ва бо маслиҳат бошад, хайрхоҳ. калима аз 6 ҳарф иборат аст. яъне андешаи ӯ ҳамвора барои шумо судманд будааст. аввал ин ки оқил аст, дурандеш аст ва чӣ аст гуфтаанд Суқрот. яъне ӯ андешаи дуруст дорад, фикри дуруст дорад, роҳи чораи дурустро барои шумо пешниҳод мекунад. донишманд. дар ихтиёр 10 сония вақт доред. вақт рафт. ҷавоб чӣ аст? ҷавоб дорем ё не? мутаассифона. мутаассифона ҷавоб нест, мегӯянд. пазируфтам аз додгар кад худой, ки бошам туро ҳамдами некрой гуфтанд. ҳамдами некрой гуфтанд савдо. яъне некрой бо инсони оқил, дурандеш ва некрой унс бигиред. ӯ оқил бошад то ин ки ояндаро яъне дурандеш бошад ва дар ҳама кор ба шумо маслиҳати дуруст ва тадбири дуруст дошта бошад. яъне некрой бошад гуфтанд Суқрот. бале, бале, некрой. сарбаланд, сар аз итоат печанда, нофармонбардор калима аз 6 ҳарф иборат аст. итоаткунанда, гарданкаш, якрав, мутакаббир, мағрур, носозгор, ёғӣ. чӯбе ки аз сари тавора зада ба ҷое бо мех парчин кунанд.
то ки тавора ба як су хам нахӯрад. Тавоно зур паҳлавон номи мутриби машҳур ва оҳанги ихтироъ кардаи вай. инсони нофармонбардор, мағрур, сар аз итоат печанда, он ки гарданкаш аз як рав аст, ӯро чӣ мегӯем? номи мутриби машҳур ва оҳанги ихтироъ кардаи вай. мутаассифона ҷавоб нест. диҳад кил ки сухансанҷам тасалли нафси саркашро, набошад зин наистон ҷуз қаноат рӯзии шерам, гуфтанд Саидо. яъне инсони саркаш будааст охир, нофармонбардор, саркаш, ҳеҷ гап не. чун ҷавонони мо аз бахши таърих ҳастанд, месавад як саволи дигар низ вобаста ба самти таърих инҷо пешниҳод кунем ва аввалин иштирокчии мо ки бевосита ҷаннатой мебошанд, ҳамин савол низ пешниҳод ба ҷаннатой мешавад. асри 15 дар давлатдории темуриён давлати дигаре арзи ҳастӣ намуд ки асосгузори он Абулхайрхон буд. калима аз 10 ҳарф иборат аст. вале ин давлат бо номи набераи ӯ сахт алоқаманд аст. сулола аз номи ӯ гирифта шудааст. ин нафар бо муғулҳо муоҳида баста соли 1499 ба истилои Мовароуннаҳр шурӯъ мекунад. дар соли 1499 Бухоро ва соли 1500 якум бор ва соли 1501 дубора Самарқандро забт мекунад. ӯ тавонист сулолаи темуриҳоро хотима диҳад. соли 1510 шоҳи Эрон баъди ғалаба бар лашкари ин шоҳ ва кушта шуданаш аз косахонаи сари ӯ ҷоми шароб сохтааст. кӣ буду? 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид. биёд акнун гузинаҳоро мефаҳмем. ман ҳаст гузинае ё не? ҷавоб дорем? шояд Шайбонихон бошад. Шайбонихон? яъне ҳамин нафар Шайбонихон буд? солҳои ҳукмронияш 1500-1510 буд. ва ин нафар Шайбонихон. аниқ Шайбонихон ё гузинаи дигаре ҳаст? не, дигар вариант надорад. истодагарӣ мекунанд ки Шайбонихон ва чӣ кунем? мо ба ҷуръаташон каф мекунем. воқеан ҳамин калимаи Шайбонихон буд. бале, ҷавоб дуруст аст. саволи дигар пешниҳод мешавад акнун ба Умаралӣ. устуворӣ, мустаҳкамӣ дар мавриди ашё Умар. калима аз 7 ҳарф иборат аст. қуввае ки пас аз қатъ гардидани фишор ашёро ба шаклу ҳолати пештара бармегардонад. хосияти фишорпазирӣ, сахт, маҳкамро низ мегӯянд. онро қувваи чӣ мегӯянд? қувваро дубора бармегардонад? бале, қуввае ки пас аз қатъ гардидани фишор. қувваи чӣ мегӯем онро? дар физика ҳатман шумо онро хондаед. қувваи ҷозибавия? яъне ин ҷозиба аст. каме диққат бидиҳед. гуфтем устуворӣ, мустаҳкамӣ аст он. ҷавоб? ҷавоб нест, мутаассиф. ҷавоб нест. ин қувваи чандирӣ буд. ва ин калима чандирӣ буд. чанд баробар? мутаассифона ҳеҷ гап не. ва саволи охирини мо акнун пешниҳод мешавад ба Муҳаммадҷон. қалъабон, дижбон, маъмури муҳофизаи қалъа. калима аз 6 ҳарф иборат аст. онро чӣ мегӯянд? дидбон бошад шояд. дидбон. дидбон? ин нафар қалъаро бонӣ мекарданд. варианти дигаре ҳаст, шояд доруға бошад. доруға? ҷавоби ягона чӣ аст? доруға. доруға. мутаассифона
ва амири бузургро бар ин ҳисор кутвол сохта буд. кутвол мегуфтанд ҳамин нафарро. шумо фаҳмида будед ҳамин калимаро? марамат, шунидам. шумо фаҳмида будед ҳамин калимаро? бале, яъне ин кутвол буд. бале. шунидам. муҳаммадҷон, шумо чӣ фаҳмида будед кутвол? шунида будем, ҳатто хонда бале, будем. мутаассифона ба хотир наомад. дӯстони иззатманд, ҳамин тавр даври сеюми шоу барномаи интеллектуалӣ мисони хират ба анҷом расид. бачаҳо кӯшиш карданд андешаҳои хеш, гузинаҳои хешро сари саволҳо пешниҳод кунанд ва ҳамин тавр бо пешниҳоди як ҷавоби дуруст ҷаннатҳое тавонистанд ба даври сеюми барнома роҳ хат бигиранд. мо ин муваффақиятро ба ҷаннатҳое табрик мекунем ва ба ду ҷавонписар, ду иштирокчии фаъоламон, ҳам ба муҳаммадҷон ва умаралӣ ҷиҳати иштироки фаъолона дар шоу барномаи зеҳнӣ мизони хират изҳори сипос мекунем ва аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе барои шумо сипосномаҳо ва инчунин медалҳои ифтихорӣ ва чун имсол 85-солагӣ яке аз чеҳраҳои бисёр ҳам саҳим дар пешрафти синамо ва театри тоҷик устод Ҳошим Гадо таҷлил шуд. бинобар ин мо китобҳои ҳамин шахсиятро, ҳамин фарзона мардро, ки воқеан дар ин китобҳо андешаҳои хеле ҳам нишонраси устод гирдоварӣ шуданд, ба шумо тақдим мешавад ва фикр мекунем ки шумо ин китобҳоро бо шавқу завқи тамом мехонед. муҳаммадҷон ва умаралӣ, фикр мекунем ки шумо роҳафтода нестед, чун омадан то ба ин зинаҳо низ аллакай ғолибият аст. ин воқеан як иштироки хеле ҳам фаъолонаи шумо буд то ба ин зина омадан. ва акнун доир ба ҷараёни имрӯзаи барнома чӣ гуна таассурот аст, чӣ гуна андешаҳо аст, мехостам кӯтоҳ баён мекардед. яъне аз дидгоҳи шумо барномаи имрӯзаи мо чӣ гуна буд? марамат. барнома бисёр ҷолиб буд, саволҳо ҳам бисёр осон буданд, аммо аз сабабе ки баъд мо аз лиҳози саросемагӣ саросемагӣ дода шудем, мо натавонистем баъзе аз саволҳое ки бисёр осон буданд ҷавоб додан ва инчунин мо ба ташкилкунандагони ҳамин барнома миннатдории худро баён мекунем ва сараввал чӣ хеле ки қайд карда будем, мо мақсади ҳузурамон дар ин ҷо аз он буд ки аз донидане ки дониши худ, санҷидани дониши худ ба ҳисоб мерафт ва бевосита мо акнун огоҳ аз он шудем ки то ба ҳол мо яъне ки боз ҳам бисёртар ба мутолиаи китобҳои яъне ки бадеӣ ва таърихӣ машғул шавем ва то ки ин камудиҳои худро дар оянда ислоҳ намоем. фикр мекунам ки албатта дар нашрҳои баъдии барнома низ муҳаммадҷон меоянд ва иштирок меварзанд, чун воқеан шумо яке аз иштирокчиёни хеле ҳам фаъоли мо будед дар даври аввал ва дар даври дуюм низ. бале, умаралӣ чӣ мегӯянд? марҳамат. он чизе ки ба мо, чизҳое ки нофаҳма буд, мо дарк кардем, фаҳмидем. боз яъне дониши худро метавонем мақсад ба он қадаре расем ки мақсад донишҳои худро бояд сайқал диҳем, пурра ба китобҳои дарсӣ ва китобҳои илмӣ ё китобҳои чӣ истифода бурда, баъдеӣ истифода бурда, то дар барномаҳои ояндаи телевизиони синамо иштироки фаъолона намоем ва сазовори ҷойҳои ғолибӣ гардем. бале, барои ҳардуи шумо мо муваффақиятҳои пайваста таманно дорем дар касби илм ва фикр мекунем ки ин омадани шумо аввалину охирин нахоҳад буд ва бозам дар нашрҳои баъдии барнома бо ҳайати дигар дӯстонатон, рафиқонатон меоед ва бозам дар ҳамин минбар як рақобати ҷолибу арзанда манзури бинандаҳо мекунед. барои омаданҳоятон изҳори сипос ва акнун метавонед барномаи моро тарк кунед. хуш омадед. тамошобинони иззатманд, ҳамин тавр мо омадем ба даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалии мизони хират ва ягона иштирокчӣ дар барнома боқӣ монданд ҷаннатой Мирзоқулова, донишҷӯи бахши сеюми факултаи таърих, ки 6 нафарро паси сар гузоштанд ва омаданд ба даври сеюми барнома ва акнун фурсате ҳаст то дар ин бахш ба ҷаннатой мо фақат 4 савол пешниҳод кунем ва ёдовар мешавем дар сурати посух гардонидан ба 4 саволи барнома ҷаннатой метавонанд сазовори диплом аз ҷониби раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе бигарданд, ҳамчунин соҳиби медали ифтихорӣ бишаванд ва инчунин китоби нависанда ҳунарпешаи хеле ҳам маҳбуби мо устод Ҳошим Гадоро ба даст биёранд ва инчунин ҷоми барномаи мизони хиратро ки бо худ мукофотпулӣ ҳам дорад ва то ба имрӯз онро касе ба даст наовардааст сазони худ кунанд. барои шумо муваффақият мехоҳем ҷаннатой ва саволи аввалро пешниҳод мекунем. савол чунин аст:
моҳи 8 соли шамсӣ ки ба 21 август 21 сентябр рост меояд. калима аз 8 ҳарф иборат аст. рӯзи 4-уми ҳар моҳи шамсӣ онро чӣ мегӯянд? савол фаҳмо аст? 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид ҷаннатой. тақвими шамсӣ асту қамарӣ аст ва ин мувофиқи тақвими соли шамсӣ аст. ҳамин калима ин кадом калима будааст? ҷавоб дорем? ҷавоб нест мегӯянд. то чу шаҳривар дарояд боз гардад андалеб, то чу фарвардин дарояд пушт бинмояд ғуроб. яъне ин калимаи шаҳривар буд. саволи дуюм пешниҳод мешавад. баробарӣ, эътидол, баробаршавӣ, доираи азимаи фарзии сифр дараҷаи арзи ҷуғрофиёӣ дар сатҳи замин бо фосилаи мусовӣ аз ду қутб ки нимкураи шимолиро аз нимкураи ҷанубӣ ҷудо мекунад. калима аз 6 ҳарф иборат аст. маҷозан ростӣ, барқарорӣ, устувориро низ ин калима ифода мекунад. нимкураи шимолиро аз нимкураи ҷанубӣ ҷудо мекардааст. калима аз 6 ҳарф иборат аст. ҷавоби ин истиво. истиво мегӯянд. яъне ростӣ, барқарорӣ, устувориро низ истиво мегӯянд. бале. шумо фикр кардед ки ду нимкура, яъне нимкураи ҷанубӣ нимкураи шимолиро аз нимкураи ҷанубӣ ҷудо мекунад, мегӯянд истиво. бигзар аз мастиву мастибахш бош, зинталавву нақл кун бар истивош. ба ифтихорашон каф мекунем. вақеан ин калима истиво буд. саволи сеюм пешниҳод мешавад. мурғе ки тамоми шаб ба як по истода фарёд мекашидааст ва ба ривояте гӯё то чакраи хун аз гулӯяш начакад хомӯш намешудааст. онро мурғи ҳақгӯй ҳам меноманд. калима аз 7 ҳарф иборат аст. чӣ будааст он? ин кадом мурғ будааст? курибум бошад. курибум. курибум? курибум аҷоиб. яъне шумо чуғзро дар назар доред? ниҳода номи он шабранг шабдез бар ӯ ошиқтар аз мурғи шабовез. мурғи шабовез будааст. ҳеҷ гап не. саволи охирин акнун пешниҳод мешавад. фурӯ рафтан ва аз назар ғоиб шудани офтоб ва ситораҳо калима аз 5 ҳарф иборат аст. номи филми телевизионӣ ки дар нақши асосӣ устод Ато Муҳаммадҷонов ҳунарнамоӣ мекунанд. ин кадом филм аст? шумо тамошо кардед? ҳам номи филм будааст, ҳам фурӯ рафтан ва аз назар ғоиб шудани офтоб ва ситораҳоро ин калима ифода мекардааст. калима аз 5 ҳарф иборат аст. 10 сония вақт дар ихтиёр доред. вақт рафт. вақт ба анҷом расид ҷаннатоӣ. биёед акнун гузинаҳоро мефаҳмем. чӣ гуна вариантҳо ба фикр омаданд? дорем вариант. ҷавоб ҳаст ё не? мутаассифона не. мутаассифона не охир. охири кор дар саводи ҷануб офтобаш намуд майли ғуруб. мегӯянд ғуруб. бале ғуруби офтоб медонистам. ба сар наомад. хуб, чӣ гунае ки ба фикр наомад? ҳеҷ гап не. ҳамин тавр дӯстони иззатманд даври ниҳоии шоу барномаи интеллектуалии мизони хират низ ба анҷом расид ва ҷаннатҳои тавонистанд бо истифода аз донишу маҳорат ба як савол ҷавоби дуруст пешниҳод гардонанд ва
мо муваффақиятро ба ҷаннатҳой табрик мекунем ва аз ҷониби раёсати кору бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе ба ҷаннатҳои диплом, медали ифтихорӣ ва ҳамчунин аз ҷониби муассисаи давлатии телевизиони синамо китоби ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон устод Ҳошим Гадо ба шумо тақдим мешавад ва фикр мекунем ки шумо ин китобро бо шавқи беандоза мехонед ва рӯзгори ҳамин абармарди тоҷикро аз шоҳкориҳои ӯ, аз саҳми ӯ дар пешрафти синамо ва театри тоҷик бохабар мешавед ва ҳарчи бештар ғизои маънавӣ аз ҳамин китоб мегиред. бори дигар хушомадед. хуб ҷаннатҳой, ҳамин тавр омадед то ба зинаи ифтихорӣ, ба зинаи ниҳоии барнома. чӣ гуна буд бозии имрӯз аз нигоҳи шумо ва умуман нисбати бозии дигар дӯстонатон, ҳамтоёнатон чӣ андеша доред? марҳамат. بازی البته خیلی جالب گذشت، پسند شد و اولا خرسند هستم که تا همین دوره آماده رسیدم. من اولا میخواستم فقط اشتراک کنم، خیلی فکر نمیکردم که غالب میایم. خیلی تا همین دوره آمدم، از این خرسندم و منتداری خود را به تمام تشکیل کنندگان همین شو برنامه اینتלקטואלי میزان خیرات میرسانم. یعنی که تشکر به همشون. мо низ ба шумо изҳори сипос мекунем, чун омадед имрӯз бо ҳузуратон барномаи моро хеле рангин намудед ва албатта ки сайқали андеша кардед дар ин барнома. дӯстони иззатманд, ҳамин тавр мо оҳиста оҳиста расидем ба анҷоми шоу барномаи зеҳнии мизони хират ва чун ҳамеша саволи ниҳоии бозӣ бо бинандаҳоро акнун пешниҳод мекунем. савол чунин аст: соф кардан, тоза намудан, пок гардонидан, гудохтан калима аз 7 ҳарф иборат аст. раванди дар оташ гудохта аз моддаҳои бегона тоза кардани тилло ва нуқра, рехтан, резондан, равон кардан. дар зери ҳамин мафҳум возеҳ мешавад ки техникаи бо нуқра пӯшидан зиёда аз 1100 сол пеш ба мардуми мо маъмул будааст. ин усули холис сохтани металлҳои гаронбаҳо бахусус тилло имрӯз раванди технологӣ буда бо номи аффинаж маълум аст. фикр мекунем ки бинандаҳои мо кӯшиш мекунанд то ҷавоби ягона ба ин савол пешниҳод кунанд ва албатта мо ҷавобҳои якояки шуморо дар бахши бозӣ бо тамошобин интизор ҳастем. ҳамин тавр дӯстони иззатманд, барномаи мо ба анҷом мерасад. барои якояки шумо сеҳатмандӣ ва сарбаландии бардавомро дар рӯзгор таманно дорем. бо умеди дидори нав. хайр.